салом дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон бошад. Бародари меҳрубон, срочно дута коргар дар кораем. Ба диққат гӯш кунед, названи видео фаҳмидӣ. Якта чӯпон дар кор, яъне ки гӯспан нигаҳ мекунад дар як фирма, як бародари тоҷикму ҷои хобша мета, хурду хӯрокша мета, патентша платид мекуна. 30,000 оила каш. Рақамо дар рӯи экрана. Баъд як таи дига қасоб дар кора. Қасобуш шояд як моҳа кор бошад, 3 моҳа кор бошад, аниқтар нест. Фақат ам гӯспанд мекушад, масалан аму гӯспандора. Хулоса қасоб дар кора. Хулоса видео майдака хоҳиш мекунам ба ҳамин рақамо занг бизанед. Кадми қасобия метавона ҳамаи занг бизана, кадме ки барои чӯпон, яъне ки гӯспанбоние ҳамао занг бизана. Ҳозираша дар хона дар даруна нигаҳбинишо мекунед, каҳ мекунед гӯспандора. Московская область, кадом тараф фаромӯш кардам. Мақсад баҳор шид буда берно бунӣ мекунӣ. Фақат чӯпонаш яъне ки ба времяи бисёр, яъне 5-6 моҳа то 1 сола шояд кор бошад. Гӯспан санда нигаҳ менӣ. Ҳай бо гав мезанӣ қачон. Хулоса ба ҳамин рақамо занг бизанӣ, аз нӯи мо салом бигӣ ва иншаллоҳ равӣ кор кунӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Салом дӯстони азиз, худо нигаҳбони ҳар як кадмишон бошад. Аввалаш парвардигор ва шумо аз чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед, хайр мекунед. Худо аз ҳаматон розӣ бошад. Дӯстони меҳрубон, қарор дорем мо дар Проспект Мир, метро Проспект Мир, Тоҷикон Ҳиҷома. Дӯстони азиз, спискаи мо рафтааст иншаллоҳ. Қариб омадагӣ кадмет барои ҳаҷ, яъне кадме омад, ҳиҷома кард, фитобочка кард, массаж гирифт, душ кард, хулоса ҳама ҳамин хизматрасони плюси номакша дар дафтарак менависед иншаллоҳ ҳамҷа. ва кадме як шак худованд як қура кашида миёя ҳаҷ меран. Худованд ҳаматон ҳоҷӣ кина, баракату мутия. дӯстон метавонед дар Проспект Мир рақамои 93 занг бизанед, ё ҳиҷомотона бигиред, доруҳоро ҳастанд, дору заказ кинед дӯстон. ва бо як хуби корижакӣ мисол мегем вақте ҳиҷома ихтиёр омадӣ, бо як қори ҳастай, мақсад намҷа рақамои қориам дар таҳ мемонам барои дуохонӣ ва рақамое ки усмона мемонам, кира мусора мемонам барои ҳиҷома дӯстон. Вақт кам дуохун кадмет ҳиҷомагар марҳамат биёед дӯстон. Фитобочка дар рӯзи хунукӣ дар дарни бочка ак медроед, хунук гап хабар мебурад, бо доруҳо ҳастанд, мусараф нишонте доруҳоро бибинад. Ҳамчунин доруҳо барои тамоми касалҳо ҳастанд дӯстон. Шампунҳо, мошинкаҳои бисёр вардаи мошинкаҳои хуб, ин чунин аст. Баъд бо массажникҳо вардагиам барои хунукзадагӣ, барои миёндард. ва дӯстони азиз, ҳамин маззи 4 литри барои миёндар, барои модаро падаро беҳад хуб аст. Беҳад хуб аст. ва хай барои хунукзадагӣ, барои гурда, барои витамин, барои кирм, свеча, барои хунукзадагӣ, тамоми намуд ҳаст. Ки чӣ бигум? Барои мӯи сар, барои вишброри риштрошӣ, хулоса ҳамаи намуд доруҳо ҳастанд, барои мӯҳ рехтан. баъд ина кино киш меган, чӣ меган барои тайп дӯстон. Ёрам коримусо хубтар медона дӯстон. бибинед ки инҷа пас бионишом диги тана яканатова онаганам ди. Нигоҳ кинед чӣ хел мақсад бурмадагӣ аст, месиҷаши худам хапам. Ина нигоҳ кинед дӯстон, чӣ қадар бурмадагии хун аям бародар. 8 банка калон задем. Банкҳои нолавой кадме ҳиҷомагарай, мақсад медона ки нолавоиш чия. Худованд ҳифзтон кунад. Чӣ гуфтанем? Хулоса аз ин ки биёед дар хизмати шумо ҳастам, биёед дар Ҳиҷома, Проспект Мир. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. банкҳо акаҷон калонанд. хитки ҳамаш пирпир пӯшид, яъне 3, 6, 9 банка калон задам ака. фаҳмидӣ? Подожди, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 задам.